ассалому алайкум дӯстони азиз. Чхеле ки ба ҳамаи маълум аст, имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ як нафар бо номи Муҳаммад Тағоев ки нисбати пешравии ин миллат, нисбати истиқлолияти миллии ин давлат суханҳои подарҳаво гуфта истодааст. ман шахсан аз як сокини шаҳри Панҷакен аз чунин нафар дар хиҷолат ҳастам ки ӯ низ зодаи шаҳри Панҷакен мебошад. ба ҳамаи ҷавонони огоҳ худшинос гуфтанӣ ҳастам ки бародарони азиз, ба чунин суханҳои фачу пучи бесаводонаи ин нафар бовар накунед. ва ба Муҳаммад Тағоев хитоб карда гуфтанӣ ҳастам ки ту як нафаре ҳастӣ ки имрӯз дар оқи падару модар гирифтор шудагӣ ҳастӣ. биё аз ин корҳои бесаводонаю аз ин суханҳои фачи худ даст каш. туя ҳаргиз миллат, давлат ва ин мардуми бузурги Тоҷикистон, алал хусус мардуми бузурги шаҳри Панҷакен ҳеҷ гоҳ намебахшам.